ассалому алайкум бинандагони гиромии барномаи лазиз бо Тахони Алавуддин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз даъват намудем сароянда аз ансамбли шашмақоми Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Фазлиддин Шаҳобов, ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Луира Муъминова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед, омадед. вақти худро ҷудо намудед барои мо. Саломат бошед, ташаккур. хуб, акнун имрӯз ҳамроҳи шумо мо чӣ омода мекунем? Чӣ хӯрок? Кадом хӯрок? мо як хӯрок омода мекунем, хӯроки паҳрезӣ бо гӯшти мурғ. Бо гӯшти мурғ. Бале. Мебинам гӯшти мурғ дорем, картошка, пиёз, сабзӣ истифода мебарем ҳамааш? Не, барои мо фақат гӯшти мурғ, помидор ва булғорӣ. Пиёз. Булғорӣ ва пиёз. Ин хӯрок фақат. Фақат хӯрок. Ана акнун хӯришам фикр мекунам ки омода мекунем, барои ки инҷа дорем амин нони хушк, панир ва ҳасиб, ҷувори макка, майонез. Инам хӯриш, барои хӯриш. Бале. Акнун мегузарем ба омода кардани хӯрок. Биёед оғоз кунем. Аз чӣ ба шумо? Тахтача. Аввал дег гамонем. Розана, ба шумо тахтача мегирам. Аз шумо ва инаш аз ман ба шумо имрӯз ман ба шумо кӯмак мекунам, кӯмак мерасонам. Корди тез. Чӣ лозим? Корд. Корд. Корд, ана корд аз шумо ва инаш аз ман. Мурғро ба ман диҳед. Дегамонро монед камтарак алови паст. Дег дорим мо дар инҷа? Камтар. Дег. камтар гарм шуда истад. Алови баланд на, оқадар баланд на, оқадар паст. Хуб, биёед акнун имрӯз пурсем, имрӯз фаъолияти шумо чӣ хел аст? Хуб, корҳои эҷодиятон чӣ гуна рафта истодаанд? Хеле хуб аст. Мо дар ансамбл бо сароидани сурудҳои наву тоза эҷод омода ҳастем. Тайёриҳо мебинем. Аз паи эҷодиёт, аз паи фаъолият. Хеле хуб аст. Хеле хуб. Ман чӣ кор кунам? Шумо пиёз резед. Пиёзро. Фақат пиёз барои ман меафтад дар ҳамин барномаи лазиз. Касе ки кадом меҳмоне киро пурсам, ман чӣ кор кунам? Мегӯяд пиёз. Ҳамин меҳр дар дили шумо, меҳри сарояндагӣ ба ҳамин касб, ба ҳунар. Аз куҷо буд? Кӣ сабаб шуд? Мисол, касе дар зиндагӣ, дар ҳаёти инсон як нафаре пайдо мешавад ки як меҳр дар дили ҳамун меандозаду мисол ту ягон сарояндаро мебинию шавқат зиёдтар мешавад. Меҳр пайдо мекунӣ ба касби новобаста кадом касб? Бале. Ман худ аз они кӯдакӣ дар муҳити дар фазои мусиқӣ калон шудам, ба воя расидам. Оилаи ҳунарманд? Бале, оилаи мо оилаи ҳунарманд. Падарам Равонашон Шодбод донандаи хуби мусиқии суннатӣ буданд ва ман вақте ки он кас месароидам, ман аз хурдсолӣ мушоҳида мекардам чӣ хел месароянд ва меҳру шавқ аз ҳамон ҷо аз падар дар дили ман ҷо шуд. Беҳтарин, яъне ҳамун ҳамроҳи падар суруд месароидеду ҳамин хел мешуд дар оила? Бале. аз фарзандони падар як танҳо шумо интихоб кардед касби? Не, хоҳарам ҳам овозхон ҳастанд, дар шӯъбаи фарҳанги шаҳри Конибодом кор ва фаъолият мекунанд. Бародарам ҳам навозандаи хуби доира. Яъне ҳама дар оила санъаткор буданд ва ҳоло бародарам соҳибкориро интихоб карданд. ҳозир соҳибкор аст. Бале. Ин хел гирем авлоди мо ҳамашон хештаборо, ҳама мардҳо доиранавози. Касе зид набуд барои сароянда шуда? Не. Хуб, беҳтарин. Дар ҳамун мактабҳо, дар чорабиниҳое ки дар он ҷо мешуд, фикр мекунам иштирок мекардед? Бале, ғунчаҳои санъат мешуд, баъд бӯстон ду шуд. Дар ҳамаи онҳо ман иштирок кардагӣ ҳастам. Беҳтарин. Дар Конибодом? Бале. Ана пиёза ҳамин хел ҳамаш ҳам 3 то пиёз агар лозим бошад бо дорем? Не, бас. 3 то бас? ҳар сеяша резак мемайда? Хуб. Ана
баъдтар баъди хатми мактаб. Баъди хатми мактаб баъд чикор ба душанбе як бора ё ин ки чӣ хел шуд? будои падарам баъди хатми мактаби миёна ба донишкадаи санъати ба номи устод Мирзо Турсунзода ба шаҳри Душанбе. ба шаҳри Душанбе омадам. Бале. Яъне соли 88. 88 сол, бале. Беҳтарин ва дар ихтисоси сурукони Шашмақом. Ҳамон вақт шӯъбаи мо мусиқии суннатии шарқ ном дошт. Дар он ҷо азбаски меҳрам дар Шашмақом хеле зиёд буд. Ман ҳуҷҷатҳоямро аз падарам ба рустӣ супоридам ва ё зид набуданд, не ки оё мехостанд, падарам мехостанд ки ман ҳунарпешаи театр ва кино шавам. Ва вақте ки ман ҳуҷҷатҳоямро гирифтаму яъне хоҳиши худи шумо бале сароянда шавед. бале. Хуб, беҳтарин. баъд аввалин имтиҳонамро супоридам ва баҳои аъло гирифтам. Ки буд имтиҳон гиранда он вақт ки мисол омадед ба донишкада? равонашон шод буд Набиҷон Абдуллоев декани курсомон буд ва аз ҳунармандо устод Барнои Соқова буданд. тарс дар дили шумо буд он вақт камакак як ҳисси чӣ мегӯям ҳамон ҳаяҷон бале албатта буд. баъд устод Алмос Абдуллоев буданд ва мудири кафедрамо Алиҷон Солиев, устод Алиҷон Солиев буданд. ёзам ман камакак фикр мекунам ки зиёдтар риза кардам. ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не. ба маза меша. ман метавонам ба дег камакак равған партоям? Не, ин дар равғани худаш равған истифода барои он ки ҳозир ман камтар ҷӯши бад шуд, камтар хунуктар шавад, баъд мепартоем ки тагаш начаспад. ва имрӯз фаъолият карда истодаед дар ансамбл? бале, баъди хатми донишкада маро он вақта ректори донишкада Амиров буданд, рохат ба ансамбли Шашмақом доданд. Он вақт ансамбли Шашмақом давлатӣ набуд. Бале, не нав таъсис не буд. Ансамбли фақат ансамбли Шашмақом буд. Давлатӣ набуд. Давлатӣ набуд. роҳбари ансамбл он вақт ки буд? Он вақте ки ман омадам, роҳбари ансамбл Алмос Абдуллоев буданд. ва яъне шуморо қабул кардан ба кор? бале. тӯли қариб 30 сол мешавад. 2023 агар 93 имсол. бале. 30 сол мешавад ки фаъолият карда истод. кор ва фаъолият мекунем. бале. Беҳтарин. дар оила чанд фарзанд ҳаст? Чанд фарзанд доред? Яъне ягон таи онҳо мехоҳанд ки мисол ҳамин ба касби шумо шавқ доштанд ё ин ки ҳастанд дар ҳамин касб? фарзандом як бачаи духтар дорам. онҳо аз хурдӣ завқ доштанд дар мактаби мусиқӣ таҳсил карданд, лекин дар навозандагию баъд рассомӣ ҳамхел баъд интихоби худро карданд. онҳо ҳозир фарзанди калоним Ардамер донишгоҳи техникӣ ба номи Осимиро тамом кард, а духтарчам донишгоҳи забонҳо таҳсил дорад. яъне ягон фарзандаи шумо ягон таш интихоб накардан касби модар? Не. хуб, ана пиёзам баъдтар камтар ин ҷӯша. помидору пиёз камакак зиёд шуду ҳеҷ гап не? Не, ҳеҷ гап не. ҳеҷ гап не. помидор якти дига помидор. ана бинандагони гиромӣ, имрӯз гуфтем ки хӯроки парҳезӣ омода мекунем. дар меҳмонии барномаи мо сарояндаи ансамбли давлатии Шашмақом ба номи Фазлиддин Шаҳобов, Комитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон. ташаккур. ва ногуфта намонем ки ҳамин моҳи сентябр сазовори ҳамин унвон гашт. бале. беҳтарин ва шуморо аз номи тамоми
аҳли кормандони телевизиони Сафина табрик мегӯем барои ташаккур. гирифтани унвон ки бисёр як унвони чӣ мегӯянд беҳтарин аст барои ҳунарманд ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон. ташаккури зиёд. ман аз фурсат истифода бурда боз як бор дигар миннатдории худро ба пешвои муаззами мо ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонам ки қадри ҳунармандоро мо ҳунармандоро қадр мекунанд ва ба унвонҳои баланд сазовор мегардонанд. ан аллакай равған аст пайдо шуду бале об аз худаш камака ҷудо карду намак зира ҳоле не зира дар кор намак дар кор мурч не мурч не ана зира ҳоли моне зира омада иста хуб мун аман баландтар кардам анакнун биёд акнун амин як барои бинандагони мо барои мо камакак аз амун суруде ки шумо аввалин маротиба рӯи саҳнаи давраи наврасият омуд ё ин ки ҷавонӣ буд рӯи саҳнаи касбӣ сароиде. зир ман аввал камтар таърихи ҳамин суруд аввалин бор саҳна баромадагӣ ба саҳнаи касбӣ баромадагӣ нақл мекунам. вақте ки ман ба ансамбли шашмақом омадам ба кор уҷа муҳит камтар танг буд. яъне чӣ хел ба ҷавоно муҳити озод набуд ва ман чанд суруде ки мехостам аллакай устодое ки кор мекарданд ки барнои соқой мерисо ва лола баракай ва ё аллакай рафта буданд ва ё аз ин ҷо рафта буданд дар ансамбл фақат амин аз духтаро аз занҳо апаи мастона сабоҳат наҷмдин ва шоҳида ҳошимова саодат умарова озода ашурова ман будем ва боз ҳофизо фурқат саидов нумон тоштемиров баъд хай бачаҳо буданд нафар будем ва вақте ки ҳамо мехостам ҳамон вақти ҷавонӣ дастурудҳои шашмақом хонаму рӯи саҳнаи калон саҳнаи профессионалӣ саҳнаи касбӣ биёям муҳит камтар барои мо танг буд. яъне як душвортар буд баромадан. бале ҳозир шукрона ки дар роҳбари ансамбли мо саидзода фурқат ҳастанд ки бевосита ба тамоми ҷавонҳо онҳо ба қуллаҳои баланд расиданд. қадри устодонамро медонам ва аз онҳо сипосгузорам. ва не ки мо дастгири ҳамовақт ҷавоноем ки вақте ки ман ҷавон будам дастгирӣ накарданд ва ҳамин маҳз фурқат саид назди ман омаданд гуфтанд биё ман оҳанг ба ту чӣ омода кардам ҳамон сурудро хон. яъне ҳамун аввалин маротиба бале аз 93 боло бале баъд суруди бозомадан буд шери гулназар оҳанги саидзода фурқат ва аввалин мартиба ман ҳамин сурудро хондаму мардум пазируфтанд. бале бар дидани дидори ту боз омадам дилташнаи озори ту боз омадам бар ман даратро боз кун бо ман нишину ноз кун ман ёри дилбар дори ту боз омадам ман ёри дилбар дори ту боз омадам беҳтарин амин саломат баш оҳанги бисёр ширин оҳанги бисёр амин ба гӯш форам доранд амин оҳангҳои ҳамаи қариб оҳангҳои амин устод фурқат саидов ҳамин хел саломат бошед беҳтарин ва ҳамун шихеле ки гуфтед аввалин маротиба ҳамун устод омадан ба назди шумо ба шумо дастгири ман шуданд. бале беҳтарин чанд оҳанги барои ман омода карданд ва албоми якуми ман бо номи марди нек баромад ва барои мухлисон дастрас
альбом яъне аз чанд суруд иборат? Яъне 13-14 суруд. Бояд ҳамин қадар бошад. бале Хуб. он вақт кассета буд. дида берӯған чӣ хел хушрӯ мешавад. бале шумо парҳезӣ гуфтед дар ина рӯған надорад, обу камтарак рӯғани худаш бозу катӣ. пиёз кифоя аст ин як қошуқ? Не, як қошуқи дига партой тамом шуд. хуб бинандагони гиромӣ, нафароне ки мехоҳанд дар хӯроки шом, яъне дар ифторам ҳамин хӯрокҳои парҳезӣ омода кунанд, барномаи моро тамошо кунеду хуб бинед ки мо чӣ мепартоем дар деги барномаи лазиз. ана Болашро бо дам мепартоем. болоша бо мепартоем, баъд дам мепартоем. ин яъне ҳам мулоим шуда Бале. пухта Тез мепазад. мепазад. беҳтарин. сурудои шумо ман агар мегӯям ҳамаш қариб чӣ мегӯянд, як дунёи ошиқӣ аст, дунёи ҳамун давраҳое ки чӣ мегӯянд аз ҳамун ёдовар мешавӣ солҳои гузашта, давраҳое ки ҳамун гаштогузори ҷавонӣ, ҳамин хеле як характер мегӯянд, ҳамин хел дорад. беҳтарин ҳамин дар интихоби худи шумо аст, ё ин ки боз кӯмак мерасонанд ба шумо? кӯмак мерасонанд. мо иҷрокорем, мо оҳангсоз нестем. вақте ки оҳангро устод Фурқат Саид омода мекунанд, ман гӯш мекунам. яъне гуфтед ки ба шумо кӯмак мерасонанд устод Фурқат Саидзода, ҳунарпешаи халқии Ҷумҳурияти Тоҷикистон, роҳбари ансамбли Шашмақом. бале бале беҳтарин. яъне худашон оҳангам месозану пешниҳод мекунанд ба шумо? ман гӯш мекунам ва беҳад маъқул мешавад. Албатта сабки маъқул мешавад. сабки ман ҳамин аст. сабки ман ҳамин ошиқи баҳор, ошиқи гул, ошиқи зиндагӣ. бале ки ҳамин як дунёи хеле хуб аст. хуб биёед акнун ҳамин то омода шудани хӯрок гузариш кунем ба хӯриш. ҳозир камакак меистад, дам мехӯрад, баъд мепартоем қалафури булғорӣ, баъд помидор, ана баъд мепартоем камакак дам, зира мепартоем. зира мепартоем, баъд интизор мешавем, омода мешавад ва мечашем. аллакавози булғориро помидор охир. ана камакаи булғорӣ. хоб хуб омехта мекунем. чӣ қадар мулоим шуд, чӣ қадар бале бахтар. булғори камтар сахтар, то помидор чикарана мулоим меша. хуб беҳтарин. ина дам мепартоем. дегчаи имрӯзаи мо фикр мекунам мисли як соус аст. бале не ин дамлама ранги дамлама мисли як дамлама мешавад. хуб хӯриша дар зарф омода кунем, агар беҳтарин мешавад. камакакам мешаваду. хуб лекин бомазза мешавад. хӯриши бомаззае. ана ҳастид. ман чӣ кор кунам? ман ягон панира агар метавонам ки тахтача бошад, инҷа паниру ранги сабзи дар ош майда мекунӣ, ҳама хеле даростар. бале беҳтарин. анами нони хушка диде, анами хеле ҳамин қадар. бале ҳаҷмаш ҳамин қадар. хуб имрӯзҳо ҳамун сурудҳои кадом сароянда аз устодон бошад, аз касе бошад, киро зиёдтар гӯш мекунед? яъне дар вақти чӣ мегӯянд, дар вақтҳои холигӣ, яъне ҳар шахс фикр мекунам ки мусиқӣ гӯш мекунад. бале ман тамоми устодони мақомсароро дӯст медорам ва гӯш мекунам ва бо зиёдтар устод
барнои суқбаро. метавонем як камакак аз устод аз муаллима як камакак сароем як 4 мисра барои бинандагон бошад. این چه رنگ و رخسار است گلشنی جمال است این چه رنگ و رخسار است گلشنی جمال است این چه قد و رفتار است غایتی کمال است این چه قد و رفتار است غایتی کمال است پیش روی تابانت جلوه تجلی چیست آفتاب و ما هستان پرتوی هلال استین آفتاب و ما هستان پرتوی هلال استین саломат бошед бо як саломат бошед чӣ мегӯям эҳсосот сароидаи суруда саломат беҳтарин чӣ хеле ки ҳамин гуфтем ин як жанри шашмақом жанре аст ки бисёр душвор аст камакак як кашишҳое дорад чӣ хеле ҳамун дар аввал барои шумо душворӣ набуд душвор буд лекин ман ки дар падарам месароидам ва ман ҳамаи ҳамон авҷу фарориши падарамро мушоҳида мекардам ва баровардашон мехондам ва вақте ки донишкада омадам ба ман устодон барнои суқ ва мутабар муқиму ва баъдтар курсҳои боло аллакай чор шудам ба назди апаи мастона иргашва мерафтам аз онҳо бале нозукиҳои шашмақомро меомӯхтам саломат бошед ана ман реза кардам ва дидам ки шумо камакак бетоқат шудед панирам гирифте дидед ки ман камакак душворӣ мекашам нимаш аз шумо нимаш аз ман саломат бошед хуб имрӯз ҳамун ба ҷавонон чӣ тавсия медиҳед нафароне ки нав қадам монда истоданд ба ҳамин касб ба тамоми ҷавоное ки дар ҳамин жанри чӣ шашмақом чӣ дар жанри эстрада дар кадом жанр бошанд муваффақият ман ҳамаи ҷавонҳоро дӯст медорам лекин муваффақият мехоҳам барори кор мехоҳам лекин аз устодо ёдрас шавам фаромӯш накунам ин ситорагӣ яке ин ранги гулхан ҳаст як дар мегирад баъд хомӯш мешавад метавонад хомӯш шавад бале баъд саҳна одами манманӣ мекунад намебардорад намепазирад бале қадри устодоя донанд ҳурмату иззаташонро кунанд ба аёдаташон раванд беҳтарин кор аст саломат бошед фикр мекунам ки тамоми ҳамин ҷавононе ки нигоҳ доранд ҳамааш истифода мебаранд аз ин тавсияҳои шумо чунки беҳтарин суханҳо гуфтед қадри устода донистан лозим аст ин аввалин дараҷа аст барои ҳар як шахс мо беустод ҳеҷем гарчанде ки овози булбул дошта бошию дастгирӣ набошад мо беустод ҳеҷем бинандагони гиромӣ акнун ҳамин камакак интизор шудем хӯроки мо ҳам омодаам шуд хӯришам омода кардем акнун бояд бардорем кабудиро реза мекунем албатта ана бинед мо дар ин ҷо дорем ҳамаи ҳамин алафҳои сабзи баҳорӣ пудина дар ин ҷо ин чи аст чукреву сиёҳалафу ҳамаи намуди ҳамин кабудиҳо шукр ки дар мо мерӯянд бисёр фоидаоваранд барои саломати инсон хуб ин барои болои хӯрок ҳозир ман як табақ медиҳам табақи калон бошад ки дар ҳамин табақи калон бардорему баъд чашему ҳунари шуморо баҳо диҳем
албатта ки фикр мекунам бисёр болаззат аст, бисёр хуб аст, аз бӯяш, аз намудаш аллакай маълум аст ки чӣ гуна омадааст хӯроки мо. Хуб, барои хӯриш ҳамин табақчаҳо кифоя аст. Мешавад? ҷой мешавад? ҷой мешавад. Хуб, бошад. Ана ина метавонам хомӯш кунам? хомӯш кунед, бале. Оҳо, вай, гӯша бинед. Ана рамат шумо аз ин тараф, ман табақа медорам. Умуман бинандагони гиромӣ, мо об истифода набурдем. Тамоман об истифода набурдем. Ана хӯроки парҳезӣ бисёр фоидаовар барои саломатии шумо, сабук. Метавонем дар хӯроки шом ҳам истифода барем. Бале. Вата Беҳад сабук. бале, ҳам бомазза. Албатта ҳозир мечашем, албатта. Фақат мегӯем ки чӣ гуна аст маззааш, як ба як ба шумо мерасонем. Хуб, ана камакак обашам бошад, бале, хуб мешавад. Тамом. Ва кабудӣ ҳам шумо мегиред? Камакак аз ояш мепартоем. Кифоя. Ана хӯрокам мегузорем ва мегузарем ба қисми хӯриш, омехта кардани хӯриш. хуб, бинандагони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз хӯроки парҳезӣ барои мо омода намуданд ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Лӯира Мӯъминова. Муаллимаи азиз, хуш омадед боз як бори дигар ба барномаи мо. Ва бинед ки бисёр як хӯроки болаззат, парҳезӣ, сабук ва хӯриши акнун ҳоло маззаашро начашидем ва аз намудаш маълум аст ки бисёр бомазза аст, бисёр маззааш нотакрор аст. Биёед акнун бо ҳамроҳии телевизиони Сафина бошед, ҳозир хӯрокам мечашему, як ба як маззаашро ба шумо мефаҳмонем. Ана бинандагони гиромӣ, вақти чашиданам расид. Марҳамат, аввал шумо гиред, баъд ман аз паси шумо. Марҳамат. Имрӯз шумо меҳмони барномаи мо ҳастед. Хуб, ана ман як қисми мурға мегирам. Хеле ҳо гирифта. Маззааш бисёр як мурғам бисёр як мулоим пухтааст, дам хӯрдааст. Об тамоман истифода набурдем. Фақат пиёзу, қаламфуру булғорӣ, помидор ва мурғ, камакак намаку, баъд зира. Ҳамин қадар. Ва бинед чӣ қадар болаззат омода шудааст ҳамин хӯроки имрӯза. Ана ҳозир мегузарем ба қисми хӯриш. Марҳамат. Шумоам гиред. Хуб, камакак хӯриш. Болаззат, бомазза. ин хӯриша номаша мегузорем лазиз. беҳтарин. Бале. Хуб, бинандагони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, бисёр хӯроки болаззат, хӯриши болаззат. Ва имрӯз гуфтем ки дар меҳмонии мо буданд ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, сарояндаи бисёр ҳам маҳбуби дили ҳар яки мо, Лӯира Мӯъминова. Хуш омадед боз як бори дигар ба барномаи лазиз. Миннатдор ҳастам, миннатдори хешро баён мекунам аз номи худам, аз номи тамоми кормандони телевизиони Сафина, ки даъвати моро пазируфтеду омадед ва бисёр як хӯроки болаззат, хӯриши болаззат омода намудед. Саломат бошед. Ва чӣ таманниё доред барои бинандагони телевизиони мо? Ман ба бинандагони телевизиони Сафина ва барномаи лазиз пеш аз ҳама хонободӣ, тани сиҳат, умри дароз,
орзу дорам ва ҳама вақт тоҷикистони азизи мо ҳама хел софу беғубор боду ҳавош бошад, зебо бошад, ҳама вақт сулҳу амонӣ пойдор бошад. саломат бошед. манам бинандагони гиромӣ аз фурсат истифода бурда барои ҳар яки шумо дар ин фасли баҳор мехоҳам ки ҳамин хел сабз бошед, дар хонадони шумо файзу баракат зиёд бошаду хушбахтӣ бошад, хурсандӣ бошад. бо барномаи лазиз бошед. хайр то барномаҳои оянда.